Ассалом духтаро сазаи нағзани саломатиё хубай акция рафтестай дар анамин пастелни билёи туркӣ. Ина халато доранд, дастархон доранд, ҳамаш фасонаи турецкай акция эълон кардагиянд. Марамат ҳозир навор мегирем, нишонтон метиҳам. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ум 4-ум дарвоза 102 магазин. Ряди магазинои шишаги духтаро озина ворид мегардем. Нигоҳ кунед духтарако. Аввал аям ё сар кунем, ё чанд план? Ино 1,5 бина ҳозир 1000 акция кардагия. Диден 1,5 комплект ҳозир 1000 сомони акция шудагия. Ё чи? Ё 700 будан ҳозир 600 акция. Ина 700 сомон, 600 сомон барои туҳфа хушрӯ, барои арӯсако беҳтарин варианто. Ина иҷада бо ҳастай дигар намудош, ино чанд план? Ино 2000 будан ҳозир 1,5 акция шудагия. 2000 будан 1,5, а вайш чи? Варам ҳаминай 2000 будан ҳозир 1,5 2000 буд 1,5. Ичи? 650 500. Ана 650 сомон 500 сомон шудагия. Хулас дӯстони азиз, дар ин нуқтаи савдо пастелни билё аз 160 сомон сар мешавад турецкиш. Марамат як одамаша. Метавонед бинависен, бо сурат мепартоен, интихоб кунен. Дарав доставкатон мекунанд агар ки худтон омада натонед. Доставкашон бепул чихезур. Духтаро марҳамат биёен. Ана ино 650 будан 450 турецкия. 650 сомон 450 сомон шудагия. Покрывал дора. Нигоҳ кунед чихе хушрӯ. Ҳами цветура ҳамаша доранд. Ана ё чанд план? Ё 280 220 акция кардагия. Ана хушрӯ турецки чанд расветка будай? Акция шудай 220 сомон. Додама яй будиден. Ина ино чи? Ёрам 450 650 будан 450 акция шудагия. 650 сомон 450 сомон шид. Ина ишам фасон. Ё 400 сомон будан 300 акция шудагия. 450 сомон 300 сомон акция шид. Хулас биёен духтаро боварӣ дорум ки маъқултон мешавад. Иҷада духтаро нигоҳ кунен, чихе хушрӯ интихобшон ҳамаш турецки тоза. Нигоҳ кунен 2700 сомона 2000 сомон шудагия акцияда. Чӣ дора ҳамира камакак фаҳмонед? 6 болиш дора. Покрывал дора, подиадяник дора, простин дора. Покрывалаш ду тарафа, я тарафш сафеда, я тарафш бежевая. Чанд расветка дора, сери дора, сафед дора, бежевый дора, фиолетовый дора, апаҷо. Марҳамат духтаро. Кунанд 2000 да харид кунанд, донушда туфа ҳастай бо. Духтаро ина пастелни билёи фасони туркӣ харидани бошен, ҳатман биёен бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ум 4-ум дарвоза 102 магазин. Ряди магазинои шишагӣ. Интихоби пастелни билё хеле зиёдай. Нигоҳ кунед. Ина миёям акция шудагиянд 650 сомонҳо 450 сомон шудан. Ҳамаи цветош ҳастай. Сифатошон беҳад хушрӯ. Ина 1000 сомонҳо 800 сум шида. Туркӣ. Сатино. 3 сол гарантия дора. 3 сол гарантия доштай 3D сатин. Мана пастелни билёи хушрӯ харидани бошен турецки. Ҳатман ҳами қатор ҳамаш як хелая. Ина ҳамаи ҳамино 1000 сомои 4 таксари дора, 2 та чоркунҷа дора, 2 та дрозак дора. Ина диден ҳамаш ҳозир 800 сомони акция. Қайш хушрӯа. Бале. Турецки фасон. Духтарако моделошон да гап нест, беҳад хушрӯ. Марамад ина пастелни билёи хушрӯ гирифтанӣ бошен. Биёен. Ана ин қисмам ҳамаш акция шудагия ё чанд сомон? Ё ая 140 сар мешавад то 320 сомона. Ина ин қисми поён турецки аз 140 сомон сар мешавад. Оригиналош духтаро то 340 сомона. Комплекти сачоқои турецки духтарако нигоҳ кунен. Инора нигоҳ кунен, комплектҳои чихе фасонча доранд. Инора акция кардиянд 6 сомонӣ мефурӯхтанд, 50 сомонӣ. Чанда дора? 5 та дора. 5 та дора наборда хушрӯ. Айна инош чанд сомон? Ё 80 будан ози иёраш 70 60 акция кардагия. Чанд та дора иёш? Ё 6 та дора. Айна диден акция. Ана иё чи? Ё 90 будан иёрам 60 акция кардагия. Ё лицевой бойня материалш хлопка. Туркиян иё. А ё 150 будан иёра 120 ози акция кардагия. Ина марамат биёен духтарако ин хел жемчуг дорога. Фирма Бабадага. Лицевоям пахтагия материалшон ё 300 будан ҳозир 250 акция кардагия. 250 сомон 6 та лицевой дора. Диден духтаро турецки фасон. Марҳамат инҷада бо дигар намудошам ҳастай пастелни билёву полотенца банё ҳаста. Ҳама намудош ҳаст. Ина ё савнагия, ё шикелия, ина ёш лицевоя. Иҷа шикелия. Нархо чӣ хела? Нархо ё 150 будан ҳозир 120 акция шудеса. А шикелия 200 будан
ҳозир 150 аксия шидеста. اینا دخترکو بینن چه ویای خشرو پالاتنسای فاسون در بازار کاروان باری خچونای دستی اول ای دخترو نرخای بهترین کتی میتیانتونا اینا چی کامپلکت در کورایتونا چی جدوگونا حتما اینا می نقطه سودا بیاین خلاتاشون دم گبنه خلاتاشون هم خشرو بازار کاروان طرفی پژارکا باینی سیم و چورم دروازه 102 مغازین ریادی مغازینای شیشگی مرامت اینا یک خلاتاتون چمپلیان این خلات 450 بودن از 350 акция шидеста та сачиқ дора якта калон дора якта майда дора اینا ترکی мана марамат бинависен шуна اینا пастелни билиёи кӯдакона турецки тозаш духтаро инаи акция шидагай туркиш чанд намудуш ҳастай 140 сомон марамат ина дар кор боша оригиналиш 140 сомон ягодама ана баъд ҳастай анаи намуд иё 350 сомон будай озията кушодагиша нишон метем бинен чанд намуд гилиш ҳастай 350 сомон будай ҳозир 100 чанд сом шид 250 сомон шид нигоҳ кунен ҳеч намеша на рангаш мера на материалаш дига меша 350 сома 250 сомон шидагай пастелни билиёи кӯдакона ман марамат касе да оригинал дар кор боша пастелни билиёи оригинал дар кор боша ҳатман иқа калонаи бозори корвон биёен тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 102 магазин яди магазинои шаги духтаро касоне ки омада наметонанд бинависен чон доставка доранд и простинам доранд бале простин дорад мана доставкашон беплай духтаро ина простиншам калони хушру марамат нависта бо катихчонам суҳбат шавем ира бинен духтараком қадастархонаи хушру доштиян турецкиян беҳад сифатои хуб марамат чанд модели новинка омадаям ё чанд пулан ё туркия дорозишон 4 метрано барошон 190 ё 1200 на ҳозир 800 аксия кадаги а иноям туркия мобайношо жемчуг доранд да ай мобайнош ду хел тура ҳаста апаҷо а ё боша 800 ҳозир 600 аксия кадаги иёям туркия ё 350 буда ҳозир 280 аксия кадаги 3 метрашо бале 3 метра а 4 метраш бошага 450 буд ҳозир 350 аксия кадаги духтаро ина бале айнаинам туркия иё ина ҳам турошон хокистаран вай дора жемчукан ино 600 будан ҳозир 450 аксия шидаги шуман духтаро ира бинен моделои наван барошон сета тур доран рахра иё 600 будан иёрам ҳозир 450 3 метраш 450 сом бале 3 метраш хушру духтаро марҳамат ина бинен бо чихе вай дора нигне хушру доштай бозори корвон айҷа тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 102 магазин риади магазинои шишагӣ ҳам пастелни билиё ҳам дастархон ҳам палатенса ҳамаи чӣ доранд ҳамашда аксия эълон кардагиян беҳад хушру марамат биёен ай пеш харидорӣ кунен духтарако инчунин касоне ки аз 2000 сомон харидорӣ мекунанд шуморо туҳфа интизорай баъд пледои фасон доранд ягодамаш 140 сомон додамаш 180 сомон ҳамаи рангош ҳастай хушру адиёлои фасон доранд адиёлотун ай чанд сом сар мешавад адиёломо 450 сомономо ози 350 аксия шидагия айнаё 450 сомономо 350 я ина 800 сомоно мехи тозая ду тарафая ва ё 800 буда ҳозир 500 аксия кадаги диден духтаро ҳамаша аксия кардагиян аз аксияҳо қафо намонен ҳатман омада як бори нуқтаи савдора хабар гирен духтарако пастелни билиёи фасон оригинала мехоҳам шумода нишон диҳам тоза туркияй аксия рафтеста будайшона нигоҳ кунен ина ино 950 сомонӣ будая ҳозир 750 сомон шуда янамуд хушрувай ина пахтаи тоза чанд тарангаш ҳастай марамат метавонен нависеншона дарав доставкатон мекунанд ё ки биёен ай пеш бинен ана ин намудош боша 3D чиаи 3D сатинои делюкс 3D сатинои делюкс ино 450 будай 350 шуд яъне ҳамиёямо бале мана 350 сомонӣ бинен чӣ хушру
бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-4 дарвоза 102 магазин ряди магазинои шишагӣ айҷа духтаро махлубтон мешава. Ина пастелои оригинал харидани бошен ё дастархон ё ки сачоқ ҳатман биёен. баъдане болора биненда 1000 сомонао 700 сумиш даган ози аз наздик нишон метимам комплектои хушрӯи необычни ай ира бинен духтаро. ина марҳамат материалша худша маҳқултон мешава 700 сомон. доставкашон беплай доставка доранд. касоне ки доставка мехоҳанд бинависен бо катихчон ҳам суҳбат шавен. ай ҳами 700 сомои айко 1000 буда 700 кадиян ай меган чанд вай доранд на? бале ай ё 450 сомонаш ҳастан 550 сомонаш ҳастан ё 700 сомош якм сортан гарантия кати 1 сол патмат намезана ҳичи намешава рангшам намерава. ина духтаро барои маълумоти бештар калона лолагил ҳаста каралевский чонда стилё нависен ҳаста духтаро размерашон калона